Салом алейкум, мардими шарифи Тоҷикистон. Боз як удари дигар. Охир он картаи иқболи чумои даюси беномус монда буд, маҳкам шуд. Айҷаиси дигар картошон автоматически маҳкам мешавад. Барои ки солҳои сол чӣ азобҳое кашиданд мардими шарифи Тоҷикистон. Имрӯз мешинему, тамошошо мекунем ва даврушо механдем. Иқбол ларзаш гирифтесай. Гуфтесай ки зангмон бизанед, мо номери картатон метем, ёрдам кунед мода. Чумои даюс, беномус, Российская Федерация любой гап гуфтесай. Гапе ки дина зад, ки бо дастгирӣ кард Украинара, бовар кунед накунед, ё ҳамаш перевод мешавад, ин шакало ҷавоб метавад. Ман кӯшиш мекунам, ман бисёр планҳои хуб дорам, ки хеш таворои именно ин группа бисёр экстремистора, ин назариёи террористии запрещенора бояд даф кардан дар кураи территорияи Российской Федерация. Барое ки ман медонам ки пул рафтесай чез хеш таворошон, чез хеш тавори заношон. Ман просто так набаромада гап назадисам. Но, бародарои азиз, ман як ҳафта пеш видеообращение карда будам именно барои 6 карташон. Ду карташ Сбербанк именно дисти Сени Ашури Калмырдай, сеюм карташ Сбербанк дисти Берӯзи Даюсдай ва се картаи дигаш дисти Иқболи Чумодай. Се картае ки дисти Иқболи Чумодай, дуташ Сбербанка, якташ Тинькофф. Ба номи картаи Тинькофф ба номи як сокини шаҳри Леваканд аст. Сарбанди пешина. Мардими шарифи Тоҷикистон, илтимостон мекунам, дист пеш бар мекунам. Занг бизанед, намун номерои картаро бигиред мада битен. Қариб омагиян, хай дидесен хитон. Главни финанс аст, дӯстони азиз. Падари миллат биромад гуфт ки именно барои экстремизм, терроризм, гуфт ман недоволен ҳастам, ба худо замин он вақт мекафид ман медиромадам. Мо дидесен кулоб да чӣ гап шид. Ман бародари рӯз гуфтам ки Исоқов Аюб, як минуси та аст, як угли тетрада бинавис. Агар пул набоша, айдишон ягон чӣ намеяд. Бепул ҳеч ягон кор табуд намекунад. Бепул милло қадди салом намекунад. Бепул қавта намекунад. Главни финанс аст. ҳамватанони азиз, илтимостон мекунам, 6 картаи моро бигиред мада битен, ман маҳкамашон кунам. чӣ ба шумо маро намефаҳмед? Нега як хеле фахр мекунем ман миллатдӯст ҳастам. Не, як гапҳоро гап назанем. Ман занг бизанам, маро мешиносанд. Як бародари урус занг зад, урусиро гап задан наметавонам. киштам телефонам. Просто занг бизан, дӯсти азиз. бугӯ ёрдамат мекунем, пулот рӯй мекунем, Иқболи Чумо. бисёриҳо ҳастем. чӣ гапи гап мезанам, бугӯ ҳо. Дар як телефон дигар як бародарро бугӯ записат кунам. номери картаро дода кид, бугӯ ки шакал бегаи хита мебинӣ дар ютуб. Як ударе ки ҳаст, дӯсти азиз, бовар кид, Иқбол ҳуш меравад. бо як удар шем. Задесамшона. Меғалтам бо мехезам. бо як удар шем. биёед илтимостон мекунам. ман дар ёрдами шумо дар кор аст. ҷавон. просто занг бизан, биги номери карташа, тамом. автоматически дига маҳкам мешавад. автоматически. одамое ки номери карта метен, хушвак шумо маро гӯш кунед, хушвак. шумо нагӯед ки мо Қазоқистондан, шумо нагӯед ки мо дар Европа ҳастем, ман намедонам ту гражданини Қазоқистон шудагӣ, гражданини Армения шудагӣ, ёки Озарбойҷон.
ну фамилияи картое ки шумо метен и даюсода ҳамаш ҳаст. Ман ёро ҳамаша ҷумҳури Тоҷикистон пешниҳод мекунам. Як не як рӯз мерай ватан. охи дидесем дасте шакале ки имрӯз аз Европа пошон ба гул расидагие наву туртуру наву дигаш охи рафтам бо ҳам Тоҷикистон охи. Як не як рӯз мерай. ҳамаш ҳаст. Ман ёро ҳамаша пешниҳод мекунам ҷумҳури Тоҷикистон. шумо ҷавоб медиҳед. мефаҳмед? ҷавоб медиҳед шумо ба қонуну қоидааш. ҳамватанони азиз, як ҷо шидан дар кор аст. бо даст дароз мекунам. даст дароз кистам. бигирен картошро намадароӣ кунед. ман талаб мекунам